салом тамошобинони азиз, ба сархати хабарҳо хуш омадед. имрӯз 12 август мо ин хабарҳоро дорем. марги нобаҳангоми Фаридун Хайруллозода, натоқ ва муассиси Авторадио дар Тоҷикистон. боздид аз шароити муҳоҷирон дар боздоштгоҳи муваққатии Сахароваи Москав. дархости ҳизбӣ дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ аз Созмони Милал ва кушта шудани яке аз тарафдорони аршади Толибон дар Афғонистон. хабарҳои дигар ҳам дорем. субҳи имрӯз дар душанбе натоқи шинохта Фаридун Хайруллозода фавтид. сабаби маргаш маълум нест. ба гуфтаи наздиконаш шаби гузашта ӯ дар як чорабинӣ будааст. Фаридун Хайруллозода 27 сол дошта муассиси Авторадиои Тоҷикистон буд. фаъолияташро ҳанӯз аз наврасӣ дар телевизиони бачагонаи Баҳористон шурӯъ карда, баъдан дар телевизиони Сафина ва радиои Ватану Лав радио ҳам кор кардааст. солҳои ахир Фаридун Хайруллозода раҳбари кулли Авторадио буд ва бо роҳандозии тарҳҳои мухталифи тафреҳиву фарҳангӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ шинохта мешуд. Фаридун Хайруллозода оиладор ва соҳиби як фарзанд аст. хабарнигорони радиои Озодӣ ин мавзӯъро таҳқиқ доранд ва талош мекунанд 3 соат баъд дар барномаи Ахбори Озодӣ барои шумо тафсилот диҳанд. ҳукумати Толибони Афғонистон мегӯяд бар асари таркише дар Кобул рӯҳонии шинохтаи Ҳанафӣ ва яке аз пуштибонҳои ин ҷунбиши исломӣ Раҳимулло Ҳаққонӣ ба ҳалокат расид. 11 август муовини сухангӯи ҳукумати Толибон Билол Каримӣ гуфт, Ҳаққонӣ дар натиҷаи ҳамлаи душман ба мадрасаи ин рӯҳонии шинохта кушта шуд. ҳукумати Толибон тафсилоти бештар надодааст. баъзе расонаҳои хабарӣ навиштаанд, Ҳаққонӣ бар асари ҳамлаи маргталабона ба мадрасааш ҳалок шуд. сухангӯи пулиси Кобул Холид Задрони броздошт, ки ҳангоми таркиш яке аз бародарони Ҳаққонӣ ҳам кушта шуда, 3 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. созмони даҳшатафкани давлати исломӣ ва ё доиш дар шабакаи иҷтимоии Телеграм масъулияти ин ҳамларо бар дӯш гирифтааст. гурӯҳи иктишофии сайт, ки ба пажӯҳиши сомонаҳои гурӯҳҳои ҷиҳодӣ машғул аст, аз қавли доиш овардааст, ки Ҳаққонӣ яке аз машҳуртарин ҳомиёни Толибон ва яке аз бузургтарин ташвиқкунандагони Толибон ба мубориза будааст. дар суҳбат ба радиои Озодӣ як манбаи мӯътамад гуфт, ки марди маъюбе масъули ҳамлаи маргталабона будааст ва дар ин ҳодиса камаш 6 кас ҳалок шуданд. хабаргузории Reuters навиштааст, ки фарди маъюб маводи таркандаро дар пойҳои сунъии худ пинҳон карда буд. агар ёд доред, соли пеш дар ин шабу рӯз тамоми расонаҳои дунё дар бораи Афғонистон менавиштанд ва аз фурудгоҳи пуриздиҳому ҳавопаймоҳои лабрез аз одам навору аксҳо нашр мекарданд. дар он бесарусомониҳо як кӯдак бидуни падару модар ба ҳавопаймо афтидаву ба хориҷи кишвар бурда шуд, аммо сарнавишт ӯро дубора ба волидонаш баргардонд. қиссаи ин кӯдаки он замон гумшудаи афғонро дар барномаи Ахбори имрӯз пешниҳоди шумо мекунем. ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ аз Созмони Милали Муттаҳид хостааст дар масъалаи созмони террористӣ шинохтани он аз тарафи Русия дахолати бевосита кунад. рӯзи 11 август дар як муроҷиатнома Муҳиддин Кабирӣ раиси ҳизб аз Антонио Гутерриш дабири кулли Созмони Милал хоҳиш кардааст, ки аз Русия талаб кунад то аз қабули қарори мухолиф ба созишномаи сулҳи тоҷикон худдорӣ намояд. вай гуфтааст, ки амалӣ шудани ин дархости Тоҷикистон метавонад барои даҳҳо ҳазор аъзову ҷонибдорони мухолифи тоҷик дар кишварҳои пасошӯравӣ паёмади нохуш дошта бошад. Созмони Милали Муттаҳид ҳоло ба ин муроҷиат вокуниш накардааст. додситонии кулли Русия баъд аз мулоқот бо президенти Тоҷикистон дар моҳи гузашта ба хабаргузориҳои Русия гуфт, ки ӯ аз додгоҳи олии он кишвар хостааст ҳизби Наҳзати Исломиро ҳамчун гурӯҳи террористӣ эътироф кунад. бо вуҷуди дархостҳои Тоҷикистон дар 7 соли гузашта кишварҳои собиқ шӯравӣ дар мавриди ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзат тасмиме нагирифта буданд. масъулини сафорати Тоҷикистон дар Русия бо шароити нигаҳдории муҳоҷирон дар боздоштгоҳи муваққатии Сахарова шинос шуданд. намояндаи сафорат зимни боздид дар маркази нигаҳдории муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ дар деҳаи Сахароваи Москав ба муҳоҷирони тоҷик дидору мулоқот кардааст. ба муҳоҷирон ҳамчунин маводи ғизоӣ кӯмак кардаанд. дар хабарномаи сафорати Тоҷикистон гуфта нашудааст, ки дар ин марказ чӣ теъдод аз муҳоҷирон нигаҳдорӣ мешаванд. аммо таъкид шудааст, ки масъули сафорат зимни боздид аз шароити муҳоҷирон бо муовини сардори боздоштгоҳи муваққатӣ Сергей Полежаев масъалаи интиқоли ҳарчи зудтари муҳоҷирон ба Тоҷикистонро баррасӣ кардааст.
دیدار با مهاجران در بازداشتگاه موقتی سخروه روز 10 آگوست صورت گرفته است. در روسیه بیش از 1 میلیون مهاجر تاجیک کار و زندگی می‌کند. بسیاری آنها از بازداشت‌های بی سبب و شرایط نامناسب نگهداری در بازداشتگاه و مرکزهای موقتی شکایت می‌کنند. مقامات تاجیک را هم بارها برای توجه ضروری نکردن به مهاجران در روسیه تنقید کردند. وزارت کارهای داخلی از بازداشت مرد خبر داده است که شبانه وارد بیمارخانه‌ها شده تلفن‌های بیماران را می‌دزدیده است. ساکن 39 ساله ناحیه میرسعید ایلی حمدانی تاجیکستان همچنین خود را کارمند مقامات انتظامی معرفی نموده تلفن‌های موبیلی کودکان و نورسان را از دستشان می‌گرفته است. او کودکان را فریب می‌کرده است که باید اینترنت و صفحه‌های وارد شده آنها را تفتیش کند، اما تلفن را گرفته می‌گریخته است. از این عملی او کاربران با نشر نوار در شبکه‌های اجتماعی خبر داده نگرانی کرده بودند. مردی بازداشت شده همچنین با بهانه‌های مختلف وارد بیمارخانه‌ها شده از حجره بیماران تلفن می‌دزدیده است. حالا او در حبس پیشکی قرار داشته نسبتش با 2 ماده کدکس جنایی پرونده باز شده است. و حالا از قربی اسعار میگوییم. امروز 12 آگوست قربی رسمی روبل به تغییر است. بانک ملی تاجیکستان 1000 روبل روسی را 164 سومانی و 60 درم معین کرده است. 1 دلار آمریکایی 10 سومانی و 25 درم و 1 یورو 10 سومانی و 61 درم تعیین شده است. بیننده عزیز، این معلومات درباره قربی رسمی اسعار خارجی است. در بانک‌های تجارتی آن میتواند کمی فرق کند. سپاس از شما که تا این لحظه ما را همراهی کردید. خبر و گزارش‌های دیگر را در سامانه‌های آزادی و نشر نوی برنامه اخباری آزادی ببینید. برنامه 3 ساعت پس نشر می شود و ما شما را انتظاریم.